марам ам таяке қышка ҷанговари аждуорам нестам кия фиребинам баъд тайлунга ки ман мена вай ҳамара несту нобуд мена не шумо аҳоли деҳара мегрезунед аз ин сабаб аз даҳшати тайлун халос мехӯрам а шумо чӣ устоз ма ҷанг менам чӣ ма камтар меқапмаш то ки ҳама нараванд охи шефу вай мекушатон ин нарх барои хатои кадагӣ май гӯш кунен ҳамат давомуша бояд бирен бе ма фахр мекунам ки устози шумо будам мо бояд бигрезунем халқа биё ширинак волидайнта мековем нур то айса халқа ҷамъ ки кораҷонак айса лайлак рӯшноӣ кунуда нигоҳ ки ҷанговари аждуҳор салом ота по ман хурсандам ки ту баргашти бачаҷон манам хурсандам лагманхонаи нав монда бачам ҳамаша дига хеле ояндаи лагман дар дасти мо ман боварӣ дорам ки ба мақсад мерасӣ орзуи ман ҳамияи бачаам ки ба ошхонаи навмон ба тамоми қад бастат хита бигириву бихези бачам маъқултай по ман мефаҳмам ки ҳичи нашуда леки хат чикор кунем насиб набудай по аёдат бирор бачам вазифаи тутра нигоҳ дора мо лагманчиёем бидон ки хуни мо ба қувватай намедонам ота ростша бигӯм яхе вақт боварим намеяд ки ман бачаи теям по вақте расид ки гапера бигӯм ки пешакӣ гуфтан дар кор буд афсӯс пеш нагуфтам гӯш дорум лагмани баҷоӣ сири лагмани баҷоӣ мара гӯш ки мара сири лагман нестай чӣ иним хе нестай ягон сир пир надора лагман бес яъне мо лагмани оддӣ тайёр мекунем ягон сири панои ҳичи илова намекунем дар кор нестай барои чизи аҷоиб фақат боварӣ кардан дар корае ки аҷоибай ягон сири паноӣ нестай ман хона омадам устоз иҷа хонаи ту нест ва ман устози ту нестам эҳа дӯстдорими нав дорем хайги ҷошид по ман натарсондамаш даи ҷанг ман ва ту вомехӯрем хай ахир ҳам хешид ман намихе мешавам